Dada baroдар гуфт ки гиври дулон чуча дар корай гуфт. Я чуча пех накардам дар яка. Чучаам имсолина оли пех накардам. Чиста гиври дулон ака. Мақсад ки дада бародар гуфт ки чучаам имсолина гиври дулон оригинал ака. Барои шикора тайёр кунем гуфт худмон. Ина бародар барои шикор номри як айда дар тавош рихаст бақувватай ки раби нигоҳ кун. Мегирӣ шикорӣ буфора шикорӣ, ҷанг буфора ҷанг, лӯбоишта бародар мақсад иншаалло мешавад. Чучаам имсолинай уже нимаи масти нима дроместайда ам мегирӣ мақсад овоз пақраса ширихасша нигоҳ ки борад. Чучаи 6 моҳа чуча чиста гибри дулон нархиш 2,5 сум. Мақсад чуҷагират бирад ина бинависон. Беҳуда илтимос ғам накар, адное нанависон, беҳуда занг назад ради интерес нафаст. Чучаи 6 моҳа чуҷаи нао пех кафондестай гибри дулонай мақсад ва тамоми санъат чай байвои хушрӯ бозӣ мӯзи шоз барои шикор барои ҷанг барои ҳамаи чӣ номри як аст.